салом алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо як программаро нишон медиҳам ки бо ин программа шумо метавонед дар телефонҳои худтон ё телефонҳое ки мехоҳед назорат кардан установид кунед ва ӯ секретни съёмка мекунад ва шумо метавонед ки телефони шуморо мекова ё телефони одаме ки шумо мехоҳед назорат кардан телефони ӯро кӣ мековад ё дар ягон ҷо телефона просто ба ҷо кара мемонед, ҳамин программая сар дода ва ӯ секретни камера мекунад. Ягон кас хит намекунад ки мисол съёмка карсудай. Даже блокировка ям мондаги бошад, телефон мурдаги ам бошад, ӯ съёмка рафта мегира, мақсад запис карда мегирад 100% качествои соскати. Ҳозир ман барои шумо ҳамаи ҳамина нишон медиҳам. То охири видео тамошо кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед. Барои программаи скачат кардан медароем Play Market ва дар ҷои поиск менависем Секретная камера на телефон. Ва программае ки якум дар рӯи телефони шумо ҳастай медароен установид мекунем, баъди установид кардан открит мекунем ва пеш ай видеора запис кардан бояд шумо настройкиша туғри кунед. Барои ин медароем меню ва настройки. Якум галочка гирён меистад, дуюм, сеюм, чорум ва панҷумша куштагӣ мемонед. Баъд поёнтар мебиен настройки камера. Якумушда намерасен, дуюмушда камера. Якумуш камераи асосӣ, яъне камераи қафо. Дуюмуш боша камераи пеш, яъне селфи. Кадомиш маъқул вибрат мекунед. Баъд иҷода спичкаша куштагӣ мемонем, барое ки дар вақти камера гирён нашавад. Дигар ягон ҷошда намерасем. Баъд дар инҷа размери видеоя интихоб мекунем. Инҷода чанд намуд размерҳо мондагӣ. Кадомиш дар шумо маъқул, ҳамуша интихоб мекунед. Ва дигар настройкиҳоша нарасида поёнтар мебиен. Настройки безопасни ҳастай. Дар инҷа чихеле ки якум галочка мебинен, куштагӣ мемонен, дуюмша, сеюмша гирён мемонен, сеюмуш парол мепурса. Баъде ки гирён карден, ай шумо парол мепурсад. Парола интихоб карда мемонен. Дар вақти программа дуромадан мисол парол мепурса, ғайри шумо ягон кас дар ин программа дуромада натавонад. Барои ҳамин пешакӣ парол монен дар программае ки шумо истифода мебаред. Ва чихеле ки гуфтум, якум ва дуюмуш, яъне якумуш ай галерея ба ҷо мекуна ҳамун видеое ки шумо сохранид карден дар галерея намебурояд. Агар куштагӣ монен, гирён монен мебурояд. А дуюмуш куштагӣ монен, ай ҳамин дуруни программаям ёфта наметавонед. Агар гирён монен, баъд медуроен, иҷода галерея ҳастай. Ин ҳамин галереяда медуроен, иҷода мебурояд ҳамун видеое ки шумо запис кардед. Ва ҳамин хел тамом настройкиша туғри мекунед ва кнопкае ки сурх ай тарафи поён мебинед, ин ҳамин кнопкае ҷиқиден, запис сар мешавад ва шумо метавонед бемалол ин программая истифода баред. Ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. Агар видео маъқул шуда бошад, ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. Хайр, то боздид.